салом дӯстон ва мухлисони ММА, ба канали мо хуш омадед ва имрӯз мо беҳтарин хабарҳои ММА-ро ҷамъоварӣ кардем ки пешкашатон менамоем. дар видео лайк гузоред ва мо оғоз мекунем. тамошои бозиҳо ва муҳрибҳои варзиширо метавонед бо як Xbox ҳам ҷолибтар кунед. даромада регистрация кунед ва бо истифода аз промокоди шермардон дар аввалин бори балансбуркунӣ баробар ба маблағи гузоштаатон то 8000 сомонӣ бонус ба даст оред. силкаи даркорӣ дар комментария. варзишгари тоҷик Доробшон Наботов аллакай дар Кореяи Ҷанубӣ қарор дорад. бояд қайд кард ки варзишгар омодагии ҷиддии худро барои муборизаи муҳимтарини тақдирсозаш дар шаҳри Москав идома дода буд. бо баъзе хабарҳое ки ба мо расид, Дана Уайт дар мусобиқаи The Fight Night иштирок намекунад, вале мусобиқаро пайгирӣ хоҳад кард. сабаби иштирок накардани президенти UFC дар ин мусобиқа нооромии сиёсӣ дар Кореяи Ҷанубӣ гуфта мешавад. ёдовар мешавем ки размкори тоҷик Доробшон Наботов 9:00 рӯзи 14 декабр барои шаҳрномаи UFC бо Матеус Камилио 82 дар созмони The Korean Zombie мубориза мебарад. 15 декабр дар Москав мусобиқаи SCI 182 баргузор мешавад ки дар кадри асосии он муҳорибаи унвонии Фаридун Одилов аз Тоҷикистон ва Адлан Иброҳимов аз Русия хоҳад буд. Иброҳимов муҳорибаи охирини худро бар зидди Леонардо Силва моҳи марти соли равон дар мусобиқаи SCI 172 анҷом дод. дар ин мубориза ки то ба охир идома ёфт, Адлан бо қарори ҷудогонаи доварон пирӯз шуд. дар ҳисоби ӯ 8 ғалаба ва 2 то мағлубият мавҷуд аст. Одилов бошад бори охир моҳи декабри соли 2023 дар мусобиқаи SCI 168 бар зидди Михаил Махнаткин ба қафас баромад. ин мубориза ки дар даври сеюм қатъ карда шуд, ба фоидаи Фаридун бо нокаути техникӣ ба анҷом расид. дар дорои ӯ 8 ғалаба, 2 мағлубият ва 2 то мусовӣ мавҷуд аст. дар рейтинги вазни нимвазнии ММА Иброҳимов мавқеи дуюмро ва Одилов бошад мавқеи шашумро ишғол мекунанд. бо вуҷуди ин дар ширкатҳои букмекерӣ бартариро ба Фаридун Одилов доданд ки силкаш дар комментария ҳаст. дирӯз маросими рӯбарӯ ва пресс-конференсияи мубориза бо хубӣ паси сар шуд. акнун моро 15 декабр як муҳорибаи ҷаззоб интизор аст ва мо ба Фаридун ғолибиятро таманно мекунем. ситораи SCI Анис Ёқубов 9:1 ва яке аз муборизони ҷолиби ММА Вартан Асатриян 27:10 дар мусобиқаи SCI 182 бо ҳам вомехӯранд. Анис Ёқубов яке аз ҷавонтарин ва ояндатортарин размкори лигаи SCI мебошад. вай дар лига 4 муҳориба гузаронида 4 ғалаба ба даст овард ки 3 нафари онҳо пеш аз муҳлат, яъне срожна буданд. дар муборизаи охирини худ Ёқубов муборизаи пуртаҷрибаи доғистонӣ Сагид Абдуллаевро шикаст дод ва ин муҳориба ба ӯ имкон дод ки ба топ 10 дивизиони вазни сабуктарин ворид шавад. Вартан Асатриян метавонад ба таври қонунӣ яке аз маъруфтарин ҷанговарони ММА-и Русия ҳисобида шавад. дар тӯли 13 соли баромад дар арсаи касбии Вартан қариб бо ҳамаи муборизони пурқувват вохӯрда борҳо ғолиб баромадааст. Вартан зуд мухлисони зиёдро дар ММА пайдо кард, зеро дар тӯли ҳамагӣ 3 муҳориба дар лига барои баромадҳои дурахшон 4 бонуси пас аз бозӣ гирифт. мусобиқаи SCI 182 15 декабр дар Москав баргузор мешавад. варзишгаронро дастгирӣ мекунем. барои тамошои эфири ин муҳориба дар телеграм-канали мо обуна шавед ки силкаш дар описанияи ҳамин видео ҳаст. ин буд видеои имрӯзаи мо дӯстон. то видеои навбатӣ хайр.